баргузории мусобиқаи футбол барои дарёфти ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон имконият фароҳам овард ки дастаҳои вилояти Суғд малакаи маҳорати худро нишон дода камбудиҳои мавҷударо ислоҳ намоянд ва ба мавсими имсоло омодагии ҷиддӣ бинанд. Дастаи Сарравшани шаҳри Сарравшан дар баробари иштирок дар ин мусобиқа ҳамчунин марҳилаи аввали машқҳои худро идома дода истодааст. даври дуюми мусобиқаи футбол барои дарёфти ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон байни дастаҳои минтақаи Суғд ба анҷом расид. Дар ин давр вохӯрии дастаҳои Пахтакор ва Эсхата 2 бо ҳисоби 3-3 анҷом ёфт. Тими Хуҷанд мактаби махсуси футболи Парвозро бо ҳисоби 2-1, Эсхата Зарафшонро бо ҳисоби 11-0 ва Истарафшан мактаби махсуси футболи Конибодомро бо ҳисоби 4-0 шикаст доданд. Дар даври сеюми мусобиқаи мазкур Эсхата 2 бо Хуҷанд, Гулистон бо Пахтакор, Масчоҳ бо Зарафшон ва Эсхата бо Истарафшан вомехӯранд. ба роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон барои баргузории чунин мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дар соли 2021 миннатдорӣ худро баён кунам, зеро ки барои дастаҳо барои омодагӣ дар бозиҳои мавсими 2021 ин бозиҳои пеш аз мавсими бисёр зарурият дорад ва мо имрӯз бозии аввалинро худро гузарондем ва дастаи Конибодомро мағлуб намуда ба даври дуюми ҷоми Федератсияи футбол ки санаи 28 бо дастаи Эсхатаи Хуҷанд баргузор мегардад, тайёрии худро, омодагии худро намуда истодаем. маврид ба зикр аст ки имсол аз вилояти Суғд 3 даста Хуҷанди шаҳри Хуҷанд, Истарафшани шаҳри Истарафшан ва Эсхата Хуҷанд дар чемпионати миллии мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои лигаи олӣ иштирок намуда вилояти Суғдро муаррифӣ менамоянд. Дастаи Истарафшани шаҳри Истарафшан марҳилаи аввали омодагии машқҳои худро ба мавсими имсолаи футбол оғоз намуд. Роҳбарияти даста азм доранд рӯзҳои наздик ҳайати тимро мукаммал намуда ба марҳилаи дуюми тамринҳо омодагӣ бинанд. Сейчас идет укомплектование команды. Руководство ставит большие высокие задачи для команды. Для этого для нас организовывает в ближайшее время сборы, все условия, и будем готовиться. Но еще есть время. И вот сейчас начали турнир ФФТ. За счет этих игр будем просматривать потенциальных новичков и также своих местных игроков. Я думаю, в ближайшее время, планируемся укомплектоваться и полноценно уже готовиться к сезону. Планируем приобрести уже на данный момент, с нами тренируются легионеры из Франции, планируем привлечь еще игроков также из-за рубежа и внутреннего чемпионата. В ближайшее время эти вопросы решатся, есть небольшие трудности. Приезд игроков, это, сами знаете, связано с пандемией. Я думаю, в ближайшее время все разрешится и постараемся побыстрее собрать тех ребят, кого мы хотим, просмотреть, укомплектоваться и полноценно готовиться к сезону. дар назар аст аз оғози моҳи феврал марҳилаи дуюми машқҳои дастаи Истарафшан дар маркази таълимии шуъбаи Бонки Миллии Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд роҳандозӣ шаванд, то ҳайати даста ба чемпионати миллии мамлакат омодагии хуб бинад. Баргузории ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон низ барои дастаҳои вилоят имконият фароҳам овард, то малакаи маҳорати худро боло баранд ва камбудиҳои ҷойдоштаи дастаҳоро бартараф намуда ба мавсими имсолаи футбол омода шаванд.